салом алейкум бародарон, падарон, модарон, апо, хоҳаро, бародарони ғариб, кадоме ки дар Федератсияи Россия қарор дорен. Салом алейкум ба ҳаматон. Салом алейкум ба подписчикои канали ТВ Гултепа. Бародаро, имрӯз ма хостам ки як хабари муҳима барои ҳамаи шумо бифаҳмонам. Шояд медонен, намедонен. Хабара гӯш кунем ба ҳазур. Хабари хубай бародаро. имрӯз ба мо як хабар расид бародаро ки ай числаи 15 марти 2020 то 15 июни соли 2020 патент отменить шид бародаро. Патент, регистратсия ва РВП ҳамаш отменить шид бародаро. шумо метонен ки беташвиш бигарден, патента наспорен беҳуда, муддати 3 моҳ регистратсиятона продалид накунен. ҳама ё отменить шидагия бародаро. ҳозир ман мефаҳмонам ки чӣ хел отменить шидагия бародаро. шахсоне ки ай регистратсияш ай 15 март боло, мисол бояд ки дар 20 март продалид кунад патентша ё регистратсияша, ё ҳама отменить шидагия бародаро. то 15 июни 2020 ҳамин рӯзо замарӯзи чидагия метони ки ай 15 июн усу продалид куниша. то иқа вақта наметони. Масалан то ҳозир мебиёи Россия, 20 март омади, патент карди, регистратсия карди. Регистратсият ай 20 март бояд далши брава. ай 15 март уже замарӯзи чидагӣ, ай маҳкам чидагӣ ҳама ҳисоб намешавад то 15 июна. кае ки 15 июн гузашт, бо ай 15 март то 15 март 16 июн 2 рӯз ҳисоб мешавад. ту метавонӣ ки ай 16 июн усын бо далши ҳисоб кунӣ барои 3 моҳ кае ки вақтиш тамом шид, ами 3 моҳ баъд метавонӣ ки регистратсията продалид кунӣ, патента биспорӣ. некем дар муддати 3 моҳ метавонӣ ки патент наспор. бисёр бародаро буданд ки то дина рӯза моро занг заданд ки мо чӣ хел патентомона биспорем, ай хона биромадан наметавонем. хай мо чанд қай метавонистем ки ёрдам кунем, ёрдамшон кардем. во сӯхт патентношон, пулиш сӯхт, патент насӯхт, пулиш некем сӯхт. анами рӯзода шумо кадоме ки ҳамин видеоро гӯш мекунен, коре кунен ки наспорен ҳамин патентотона бародаро. баъд ҳамин видеора кадоме ки намедона ҳамуда роӣ кунен, дар имоатон падилитсия кунен ки шутоби кӯмаки ҳамин муҳоҷиро шавада, боқӣ дар паноҳи худованд. бо чӣ хабаре шид нашид фаҳмидагимона барои шумо мерасонем. шумо ҳам худтона эҳтиёт кунед. як чизи дига ки бе регистратсия, бе патент дар любой корхона шуморо мегиранд. мерай ҳамо корхонада кор кардани, регистратсияи холӣ дорӣ ё ки ҳамин иммигратсионкаи холӣ дорӣ, ту на регистратсия дорӣ ай 15 март усуд, на патент, ҳамин я мигратсионкаи холӣ дорӣ, ту метавонӣ ки барои ба ҳамон мигратсионка кор бидрои кор кардан бигирӣ то 15 июна. ай 15 июн у тараф ба метавонӣ ки ту регистратсияда биспорӣ, патентда биспорӣ, ҳамаш туғрияй. беташвиш бародаро, зиқ нашен, ҳамаш иншоаллоҳ туғрӣ мешавад. худованд нигаҳбони ҳаматон боша. ҳо чизе шид мефаҳмонем.